салом алейкум бародаро. Касе ки баҳс мекунад беарзиш аст. ҳозир як чиза дар Тоҷикистон нишонтон метавонам. яви игла нигоҳ кун, яви дар моҳи феврал диде бачаҳо, яви нигоҳ кун. ина ватани азизи меҳрубони мо, Тоҷикистони азиз. ба фикрам ки гули бодумай уже бодумо гул кардан дар Тоҷикистон. як гарми дига кунад, дига тамом мебини ки маямин меваги уже гул партов. диде ҳозир камера тобтон гул бодум гул кард.